наушник ба истилоҳи тоҷикӣ гӯшмонак барои инсон зарар ва ҳам хатар дорад. сокини шаҳри Хуҷанд Зулайхо Мамаҷоновӣ 43 сола мегӯяд, ҳангоми иҷрои кор дар хонааш гӯшмонакро гузошта суруд мешунид. агар занги телефонӣ шавад, ҳатман бо воситаи он посух мегуфт. ин ҳолат беш аз 1 сол давом кард ва оқибат дардисар ӯро азият дод ва аз истифодаи зиёди он узви шунавояш низ камтар осеб дидааст. من خودم دادگی شدم. نه بعضی تلفن شدگنده جایی کاربه مونده وقت نگفتم بگم مزدیم. هم اکو اوزی دادی سر نشدگی شدگی برای هم استفاده نمیبرم. هیچ کس استفاده نبردم میبرم. دکتران میگن که تاثیر گوشمانک به عضو شنوای انسان منفی است. هنگام مناسبت مقرری در فاصله 2.5-3 سانتی متر صدا به پرده گوش میرسد و این معیار قابلیت شنوای انسان است. اما هنگام گذاشتن گوشمانک آن تا به 1.5 سانتی متر نزدیک میشود که این حالت باعث آسیب عضو شنوایی شده میتواند. بنا به تحلیل مدیر شعبه سردولوژی بیمارخانه کلینیکی ولایت زوغ سلطان محمودов давоми 5 соли охир байни одамон бемориҳои гӯши берунӣ то рафт зиёд шуда истодааст. масалан, агар соли 2019 1100 нафар бемор ба ин шӯъба бистарӣ гардида бошад, ба 40% онҳо гӯшмонак таъсири худро гузоштааст. агар ба воқеияти сину соли истифодабарандагони гӯшмонак таваҷҷӯҳ кунем, аксарияти онҳо ҷавонон мебошанд. сину соли онҳо то 35 сол аст. Молодежи бевай ози дида намешад. Ки набинед обязательно наушник кашай ва ишай. Қобилияти майни одам ҳам ба наушник майна банд шуда, ҳам ба автобусе ки ози тарафаш ба омдос ё мошин омдос, майна ду ҷудо шуда наметавонад. Дар ин вақт лабиринтни реаксия шуда баъзи одамо афтида монданаш ҳам мумкин. Қобилияти майни одамизод ин бо тоб дода наметавонад. Барои ҳамин тоб оварда наметавонад. Барои ҳамин зарари бисёр ҳам зарараш калон ин бая. Ғайр аз он касалое ки озимо мебинем баъди наушник грибок мегӯем ҳамин одамое ки ин ҷанби микробҳои гӯши инанги инаш мегирад инаш мемонад биё гӯш кунам уфта мефаҳм мекунад ҳамин касалҳо бисёр шуд касалҳои наружный атит мегӯем грибковый атит мегӯем ҳамин касалҳо айсоби ҳамин наушник бисёриш 70-80%. бемории осеби узви шунавои инсон то рафт паҳн шуда истодааст, мегӯянд духтурон. дар пурсиши сарироҳӣ низ ҷавонон ва ҳам калонсолон аз зарар ва ҳам хатари он сухан карданд. гуфта шуд ки гузоштани гӯшмонак ва ба воситаи он гӯш кардани суруд ба қавле мӯд шудааст. бо аввай давро гузаштагу соло калон шудаги Оди кейлам баъзан мехе мегаш ва гӯшаш карши қариб амун ардоши гӯш кардана. Quloqqa ziyondir. Ishlatish kerak, chegi bilan ishlatish kerak, kam ishlatish kerak. Hay nausnika hay memonin, na, soyu, nega xushiyat hamon oy musiqa xudash mishad. Gӯшаш бегон ха гап намедод. Hamine. Ay ziyonash kalon. Oy man gӯшам nemon. Я бор дубор мумкин 5 минут дан. Мана? Шумо наушник доред? Мефорад гӯшмо. Дода шудагӣ ҳам нею. Хай. Автобус бимӯри вақт гӯш мекунам. Ата кӯчу не. Манам хай. Только ягон маршрутка ёки автобус гӯш мекунам ишса. 80% ҷавонони имрӯза ҳангоми убури роҳравҳо аз телефони мобилӣ ва ҳам наушник истифода мекунанд ки ин ҳолат барои худи саломатии онҳо ва ҳам ронандаҳо хатарзо аст. 80% ин сухани хушку холӣ нест. ин мушоҳида ва таҳлили гурӯҳи кори барномаи иттилоотӣ хабар мебошад ки имрӯз мо ду гурӯҳ барои муайян намудани ҳамин факт кор кардем. гӯш кардани суруд тариқи гӯшмонак ва истифодаи телефон ҳангоми ҳаракат дар роҳ ва гузаштан аз роҳи пиёдагар низ хатарнок аст ки дар мушоҳидаи ҳаррӯза бештар ба чашм мерасад. масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ мегӯянд ки ин ҳолатро ҳамарӯза нозирони роҳ кӯшиш мекунанд ки ба тартиб дароранд то ҳатто дар маркази шаҳр дар роҳи пиёдагар аломатҳои махсус барои истифода накардани телефон ва гарнитураҳои телефонӣ дар роҳ кашида шудааст, аммо эҳсос мешавад ки ин аломатҳо ба ҷавонон чандон таъсир надорад. барои пиёдагардон ҷавобгарӣ ҳангоми вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ қонунгузор ба андозаи 7 сомон 25 дирҳам ҷарима пешбинӣ кардааст. мутаассифона имрӯзҳо чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем бисёре аз пиёдагардон ҳангоми гузаштан аз роҳи мошингард ё худ роҳҳои пиёдагардӣ ҳамин телефони мобилиро ба таври
наушник истифода мебаранд, яъне дар гӯшҳошон монда истифода мебаранд. Фикру зикри ҳамун пиёдагар ба ҳамун чиз банд мешавад, ё ҳангоми гӯш кардани мусиқӣ ё чизи дигар ба атрофиён, яъне ки ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт аҳамият намедиҳанд ва ин метавонад боиси рӯй додани садами нақлиётӣ гардад. бино ба гуфтаи Фахриддини Авазод, истифодаи гарнитураи телефони мобилӣ ва ҳаракат дар роҳҳои мошингузар хатар дорад. Ин ҳолати садамавиро ба миён меорад. Ронандагони нақлиётҳо ва худи соҳибони телефон саломатии худро зери хатар мегузоранд. мушоҳидаи 5-соатинаи гурӯҳи кории шӯъбаи иттилоотии симои мустақили якум нишон дод, ки имрӯз 80% ҷавонон ҳангоми убури роҳҳои пиёдагар фикри худро ба гӯшмонак ва телефон банд мекунанд. Ин ҳолат ҳанӯз ташвишовар боқӣ мемонад. Дар тарбияи ин амал нақши волидони ин ҷавонон бисёр муҳим аст, зеро дар тахтаи зиндагӣ саломатии фарзандонашон гузошта шудааст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.